саломи хидма ба ҳамаи тамошобинон мерасонам. хоб муроҷиате дорам ба бародаро хоҳарое ки дар ватан ҳастанд ва нияти ба шаҳри Санкт-Петербург яъне ба шаҳрҳои Россия омада надоранд. хоҳиш мекунам агар имкон дошта бошед набиёед ҳозир сафар накунед. бовар кунед саат 4:43 буд самолёт фуромадагай, саат 7:32 шудагай. то ҳозир якта проверка кара гуфти ҳамун гапо кадоме забони русиро намедона ё ягон вақт ягон ҳуҷҷатоша ҳалиш кардагай ё ки ягон вақт ягон нарушени вазбин кардагай ҳамин чизоро ҳамаша гардондесиян. ҳамин фақат ҳамун тозаоша гуфти ӯ гапо сар додесиян тамом. инамо инҷа ҳама тоҷикоа ажда дорад. ҳаминҷа ҳама тоҷикоа одамошон ажда дорад. инҷа чистагиҳо ҳама бовар кун ина ки саат 7:32 уже 3-4 саат шуд ки дар ҳамин аэропортем. ҳоле мо даи берун истодагӣ ва одамои даҳу дурун истодагӣ ҳамин ятаятае ки мебураем мепурсем шо чӣ гапай мега ака ба ҳазир айоли одамам қабисёр ай мега ки я проверка мекунанд мега сар метиҳам бо я перекур мекунанд бо мегарданд бо гашта бо як тара проверка мекунанд сар метиҳам хеле мега ба ҳазир. барои ҳамин агар шахсое ки дар Тоҷикистон қарор дорену нияти омадан дорен лучи через аэропорти Казан билет гирем биёен через пересадка. ман мардуме ки Питер омадани наваро мегӯм мақсад через Казан мебиёен Казан ай Казан ба мепарен бо Питер мебиёен через пересадка ё мақсад ҳамин прамои ресора бисёр вай карисия пересадкаҳо да қадар мушкил нест. динаяду бародар через пересадка Казан омад ягон гапам нимкола монди одамоно буромада қайд баъд гуфтам давоми гап магум нигоҳ кунем бародарое ки ай Тоҷикистон Питер омаданен прямой рейс беҳад проверкаш сахта. мақсад инҳози одами ман омад бо ман ай 6 саатои 4 ай да ҳамаи аэропортум то ина саат 8 шуд уже. ирӯз 18 июн соли 2024. ҳамин видео ҳамин рӯз мебурояд иншаалло. ин суханои ман дахл дорад. ин мина барои ҳамин 3-4 рӯзи охир ва то ҳозира ҳамихи рафтаистанд. диная бародармон через Казан омад, як рафиқ через Казан омад пересадка хати ягон майда мега на проверка буд на ҳичи ягон чӣ мегам фуромаде мега уҷаш даҷаш омаде суворшдем омаде мега лекин Питерда сахт проверка кардисиян. алло нигаҳбонтон.